Овчарка ба. Саги чӣ хеле буд? Саги овчарка буд. Ай метро дуромад, қатиим ай метрои Васили буромад, пеш пеши худамон худам. Эскалатор қати дуром. Эскалатор дуромад, худамон рафт. Ба вай чӣ хел платить кард? Карта Баъд дошт? ба таи вай гузашт. Ба таи вай гузашт, рафт эскалаторда. Тоҷико мегузарам, ай саг мемонам. Поезда дуромад, шишта. Тоҷико. Рафт поезда шиш рафт. Поезда шиш рафт. Именно тарафи ҳамин Василовск даши. Я станция фурмат буромад, рафт метро. Қати дурӯғи гуфтагӣ я. Ягон дурӯғи завидӣ набуд. Қазам. Ман ба худо мегӯям, ба ду чашм деги. Ман даже бо Васили кор мекардам, ба худо. Ҳар рӯз мерав, меомад қади. Не, як рӯз дидам. Як рӯз дидам шав. Ҳич ҳеч нагуфт ша. Дуромад, одамо дуромад ба ин ҷа, ин метро. Дуромад. Дуромад, ба худо, пеш пеши худам хел. Ба тера гузашт. Бо худа эскалаторам хешиш ба меомад рафти. Эскалаторда шиш ҳамин рафт, рафт поезда сувор шуд. Бе соҳибаш. Сагои дайду. Сагои Ӯ вақт